Истифодаи ҳар як ваҷаб замини обии корам имкон фароҳам меорад, ки маҳсулоти тару тозаи ватанӣ дар бозори истеъмолӣ таъмин бошад. Инчунин яке аз ҳадафҳои кишти такрории зироатҳо, аз ҷумла ҷуворимакка, мош, карам имкон фароҳам меорад, ки ҳам бозори истеъмолӣ таъмин ва ҳам хӯроки чорво захира карда шавад. Кишти такрорӣ асоси истифодаи ҳар як ваҷаб замини обӣ арзёбӣ мешавад. Минтақаҳои водигии Ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан водии Ҳисор, водии Вахш, ноҳияҳои водигии минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ва ноҳияҳои водигии вилояти Суғд ба худ хос хоку иқлиме доранд. Дар ин шароит парвариш кардани зироатҳои тезпази, мисол давраи кишту нигоҳбинаш тирамоҳ, зимистон ва аввали баҳор, ба монанди пиёзи бехӣ, карам, картошкаи барвақтӣ ва дигарҳо ба мо шароит пайдо мекунад, ки мо дар ин заминҳо ҳосили дуюм ё мумкин қадар ки сеюм парвариш кунем. Ва ҳоло дар ҳамаи ин минтақаҳо, хусусан дар водии Вахшу водии Ҳисор, давраи пухтарасии пиёзи барвақтӣ, карами барвақтӣ ва картошка фаро расидааст ва ғуночин кардани ҳосили онҳо ба мо шароит пайдо мекунад, ки дар ин заминҳои водигии обёришаванда мо шурӯъ кунем бар кишти такрорӣ зироатҳои чӣ сабзавотӣ, чӣ полизӣ, зироати ҷуворимакка барои дон ва амбӯи сабз ва дигарҳо. Ва барои он ҳам гармӣ, ҳам давомнокии рӯз, ҳам давраи мисол таъмин кардани ин зироатҳое, ки дар кишти такрорӣ мешавад, таъминоти онҳо бо гармии табиӣ муяссар мешавад ва мо метавонем ҳосили хуб ба даст биёрем. Бино ба андешаи олимон, мутахассисони соҳаи зироаткории мамлакат, он зироатҳое дар кишти такрорӣ кишт карда мешаванд, ки муҳлати пухтарасиашон кӯтоҳ мебошад ва ҳосили пухтарасидаи ин навъи зироатҳо то оғози боришоти фасли тирамоҳ беталаф ҷамъоварӣ карда мешавад. Инчунин баргу пояи ин зироатҳо яке аз зироатҳои серғизо барои хӯроки чорво дониста мешавад. Кишт кардани бодринг. Бодринг ҳамагӣ аз давраи майсазанӣ то пухтарасии ҳосили якум ҳамагӣ 40-45 рӯз вақт мегирад. Агар мо бодринг кишт кардем, мо метавонем мана имрӯз агар 5-10 моҳи июн бошад, агар дар моҳи июл аллакай ҳосили аввали бодринга ба даст мебиёрем. Баъдан парвариш кардани карами миёна. Карам барвақтӣ пухта расид, ғуночин кардем ва агар вақте ки мо карами миёна пас парвариш кардем, ин ҳам бошад тахминан баъди моҳҳои июл, моҳи август пухта мерасад ва мо ғуночин кардем. Карам як карат ғуночин карда мешавад, чӣ хел ки пиёзу картошка. Мисол агар зироатҳои помидору, бодрингу, қаламфуру, боимҷон, ино зироатҳое ҳастанд, ки якчанд карат ҳосил ҷамъ кардан дар кор. Ва ҳамаи ин хусусиятҳои хоси биологии зироатҳоро ба назар гирифта, мо метавонем дар як замин ҳосили якчанд намудҳо дар ё ин ё он намуди зироатҳои сабзавоти полизӣ парвариш кунем. Чунки ҳозир бошад агар рӯзҳои охирини кишти мисол харбузои тарбузи дерпаз рафта шудааст, чӣ дар замини обёришаванда ва чӣ дар заминҳои лалмӣ. Агар мо ҳозир кишт кунем, агар ҳосили онҳо дар аввали моҳи сентябр то октябр пухта мерасад. Барои гирифтани ҳосили фаровони зироатҳо хок ва агротехникаи парвариш нақши муҳим дорад. Инчунин барои самаранок истифода бурдани заминҳои корами обӣ, хоҷагидорону кишоварзон пас аз гирифтани ҳосили ғалладонагиҳо шолӣ ва дигар сабзавотро кишту парвариш мекунанд, ки дар таъмини бозори истеъмолӣ ва амнияти ғизоӣ нақши муассир дорад. Вобаста ба оне ки дар Тоҷикистон пас аз ҷамъоварии зироатҳои ғалладонагии кишти тирамоҳӣ аз 120 то 210-260 рӯзи офтобӣ боқӣ мемонанд, ки ин вобаста ба минтақаи ҷануби Тоҷикистон нисбатан рӯзҳои офтобии тӯлонӣ аст ва минтақаи шимоли Тоҷикистон нисбатан рӯзҳои офтобии камтар боқӣ мемонанд ва ҳамзамон дар минтақаи водии, яъне ки Ҳисор агар гирем, минтақаҳои водигии Тоҷикистон қариб ки то 200-210 рӯзи офтобӣ боқӣ мемонанд. Ин имконият медиҳад, ки кишоварзон дар як сол то 3-4 ҳосилро, яъне ки ба даст биёранд. Бинобар ҳаминам парвариш ва кишти зироатҳои дар киштҳои такрорӣ вобаста ба ҳар як минтақаҳо фарқ мекунад. Айни замон дар минтақаҳои Тоҷикистон вобаста ба ҷамъоварӣ кардани кишти зироатҳои ғалладонагӣ аллакай ба кишти зироатҳои такрорӣ, бахусус ба он зироатҳое ки ғалладонагӣ ба монанди ҷуворимакка, ҷуворӣ, лӯбиё, зироатҳои лӯбиёдонагӣ ки нисбатан ба давраи нашъунамои кӯтоҳ доранд, аллакай оғоз карданд ва дар минтақаҳои як минтақаҳои дигари ҷумҳурӣ, минтақаҳои бештар наздиккӯҳӣ аллакай ба ҷамъоварии кишти зироатҳои ғалладонагӣ оғоз карда истоданд. Вобаста ба гармшавии имсолаи ҳарорати ҳаво ва кам будани боришот дар имсол, яъне ки пухтарасии ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ нисбатан барвақттар нисбат ба солҳои қаблӣ қариб ки 2-3-2.5 ҳафта пештар ба мушоҳида расида истодааст. Олимону мутахассисони соҳаи зироаткории мамлакат барои хоҷагидорону кишоварзон ва инчунин чорводорон тавсия медиҳанд, ки ҳангоми интихоби тухмии зироатҳо дар кишти такрорӣ меъёри киштро низ ба инобат гиранд. Ҳамзамон тавсия медиҳанд, ки таносуби кишти зироатҳо ҳатман ба назар гирифта шавад. Дар қатори зироатҳои сабзавотию картошка ҳоло қариб ки ба пуррагӣ ғуночин кардани ҳосили ғалладонагӣ, хусусан ҷав ва гандум ғуночин ки шуд, баъди ино мо зироатҳои сабзавоти полизӣ метавонем кишт кунем. Метавонем мош ё ки ҳаст лӯбиёи сурх. Лӯбиёи сурх ҳамагӣ 50-60 рӯз муҳлат дорад, ки агар аз кишт кардем то пухта расиданаш 50-60 рӯз аллакай вай метавонад аз 1 гектар мош бошад, агар 1.5-2 тонна ҳосил метиҳад, лӯбиёи сурх бошад агар 2 то 2.5 тонна ҳосили лӯбиёи сурхе ки ранги сурх дораду ало-ало аст ва муҳлати давраи нашъунамош кӯтоҳ аст. Мо метавонем аз ино истифода барем. Баъди ғуночин кардани ҳамаи ино мо метавонем шурӯъ кунем барои парвариши ҳосили сеюм. Инам бошад агар турб, шалғам, шалғамча ва дигар зироатҳое ки муҳлати нашъунамошон камтар ҳастанд, мо метавонем парвариш кунем. Дар баробари анҷом додани кишти такрорӣ дар заминҳои кушод, инчунин хоҷагидорону кишоварзон дар гармхонаҳои доимо амалкунанда низ кишти помидор, бодиринг ва қаламфури булғориро низ ба нақша мегиранд, ки баъди пурра ба итмом расидани ҳосили сабзавот аз заминҳои кушод тавонанд талаботи бозори истеъмолиро бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ таъмин намоянд. Аслан парвариш ва ҷамъоварии кишти зироатҳо ва таъмини амнияти бехатарии озуқавории аҳолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар ҳамасола таҳти назорат ва таҳти сарпарастии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва дар ҷумҳурӣ вобаста ба таъмини амнияти бехатарии озуқаворӣ ҳамеша чораҳои зарурӣ дар ин самт чораандешӣ карда мешавад. Ҳамасола вобаста ба афзуншавии шумораи аҳолӣ дар Тоҷикистон ва ҳамзамон дар кураи замин талабот ба миқдори маҳсулоти озуқавӣ, бахусус маҳсулотҳои донӣ меафзояд. Бинобар ҳаминам дар ҷумҳурӣ вобаста ба яъне ки он паёмҳое ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола ироа мегардад, имсол низ дар вобастагӣ ба ҳамин вобаста ба парвариш ва кишти зироатҳои ғалладонагӣ ва таъмини амнияти бехатарии озуқаворӣ, инчунин баъд аз ҷамъоварӣ кардани кишти асосии зироатҳо дар фасли тирамоҳ ва баъдтар дар киштҳои такрорӣ гирифтани 3-4 ҳосил аз ҷониби кишоварзон роҳандозӣ карда мешавад ва ҳамасола вобаста ба он ки дар Тоҷикистон миқдори заминҳои ҳамвор, бахусус заминҳои обёришаванда ки як маҳдудияти хоса дорад, бинобар ҳаминам кишоварзонро зарур аст ки вобаста ба гармшавии иқлим ки таи солҳои охир бениҳоят зиёд яъне ки ба мушоҳида мерасад ва чӣ тавре ки муҳаққиқони соҳа яъне ки муайян кардан, соли 2025 нисбат ба солҳои қаблӣ ба маротиб гармшавии иқлим ва гармшавии бемаҳдуд пешгӯӣ карда шудааст. Бинобар ҳамин кишоварзон лозим аст ки дар Тоҷикистон вобаста ба шароитҳои минтақаҳои гуногуни агроиқлимӣ, релефи ҷойгиршавии заминҳо ки нисбатан фарқкунанда аст, бинобар ҳаминам кишоварзонро зарур аст ки вобаста ба ҳар як минтақа интихоби намуд ва нави зироатро бояд ки қаблан муайян намуда, баъдан ба кишти он яъне ки оғоз намояд. Картошка дар бозори истеъмолӣ талаботи бештар дорад. Агар дар минтақаи ҷанубии мамлакат картошка то охири моҳи май ҷамъоварӣ карда шавад, дар минтақаҳои кӯҳистони мамлакат дертар кишту парвариш карда мешавад. Ин раванд имкон фароҳам меорад, то дар ҳамаи мавсим дар бозори истеъмолӣ картошкаи маҳаллӣ барои истеъмолкунандагон таъмин карда шавад. Ҳоло дар минтақаҳои наздиккӯҳӣ кӯҳӣ Давраи охирини шинондани картошка ба охир расидааст. Ман боварӣ дорам, ки дар ин минтақаҳо, хусусан дар ноҳияи мисол Деваштич, Кӯҳистони Мастчоҳ, дар Лахш, дар Тоҷикоботу дар дигар минтақаҳо, мисол дар Бадахшон ҳам бошад, қисми муайяни картошкаи тухмии соли гузашта, ки имсол шинондан, зиёдтӣ мемонад. Агар мо ҳамин картошка ба тариқи шартнома аст, ба тариқи нигоҳ дорем то як моҳи дигар, мо метавонем ҳамин картошка барои парвариш кардани ҳосили дерии картошка дар минтақаҳои водигӣ истифода барем. Ва инам бошад бевосита шинондани картошка ё ки чӣ хел ки мегӯянд дар урфият парник кардан. Инам бошад картошкаи тухмии ҳосили соли гузашта, вақте ки он аллакай вай ранги, бовар кунед, ранги хорпуштак шудааст, чашмакҳош сабзида баромадагӣ истодааст. Агар мо ҳамина зери қум кунем ё ки пахолпӯш кунем, аз болош об пошем, ин сабзида мебурод. Лундаи картошка ки сабзида баромад, вай ранги парварда ё кӯчити помидор мешавад ва аз ҷои сабзида баромадагиш ҳам реша дорад, ҳам худаш сабзида мебурод. Мо ина метавонем як карат шикаста гирем ва шинонем. Карати дуюм бо ҳамин лундаҳо истифода мекунем, карати сеюм ҳам камихел кардан мумкин ва карати чорум худи лундае ки ҳаст, ҳамина ба замин шинон мекард. Дар ин ҳолат ба ҷои 3,5 тонна картошкаи тухмие, ки мо истифода мебарем дар муҳлатҳои гуногуни, чӣ картошкаи барвақтӣ бошад, чӣ дерӣ бошад, мо метавонем бо истифода аз 500-600 килограмм картошка истифода кунем ва ҳосили хубам дар давраи тирамоҳ ба даст биёрем. Бино ба андешаи олимону мутахассисони соҳаи сабзавоткории мамлакат, дар кишти такрорӣ низ метавон кишти сабзиро ба роҳ монд, ки ин сабзавот низ мисли пиёзу картошка дар бозори истеъмолӣ талаботи бештар дорад. Имрӯз бо истифода аз сардхонаҳо сабзӣ дар бозори истеъмолӣ барои истеъмолкунандагон ҳамеша дастрас мебошад. Давраи кишт кардани сабзӣ, сабзӣ кишти такрорӣ фаро мерасад ва инам бошад дар минтақаҳои водигӣ, чӣ водии Ҳисор, чӣ водии Вахшу, минтақаи Кӯлоб ва чӣ дар вилояти Суғд мо агар парвариш кунем, ина ҳамагӣ меъёри кишти тухми сабзӣ ҳамагӣ ба як гектар 5-6 килограмм ва инам бошад фақат ҳаракат кардан дар кор дар хоки тайёршудае, ки мо шудгор кардем, коркард ҳамвор кардиму баъд ҷӯяк кашидем. Кишти тухма дар болои пушта дар паҳнои 30-35 сантиметр кишт кардем. Дар ин ҳолат бехмеваи сабзие, ки пайдо мешавад, он сифатан хуб аст. Мана чӣ хел ки ба ҳамагон маълум аст, хусусан дар вилояти Хатлон, дар минтақаи Вахш, Кофарниёни поён, инам бошад ноҳияи Носири Хисрав, Қабодиён, Шаҳртуз, Дӯстӣ, ноҳияи Ҷалолиддин Румӣ, ноҳияи Ҷайҳун ва дигарҳо. Бо сабаби он ки зимистон дар ин ҷа мӯътадил асту хунукӣ сахт нест, сабзии пухтарасидагӣ, чӣ хел ки мо ҳастем, то ҳозир мо истеъмол мекунем ё ба фурӯш мебаранд, дар худи замин нигоҳ доштан мумкин, зимистон канда нагирифта. Барои таъмини аҳолӣ дар фасли тирамоҳ бо карами маҳаллӣ бояд дар кишти такрорӣ низ ин сабзавотро кишту парвариш кард. Бино ба тавсия ва пешниҳоди олимону мутахассисони соҳаи сабзавотпарварии мамлакат, карами барвақтӣ, миёна ва дериро метавон дар шакли кӯчат ё парварда парвариш ва дар заминҳои кушод гузаронида агротехникаи дурусти онро мутобиқи меъёр ба роҳ монд. Ҳоло бошад, агар парвариш кардани кӯчат ё парвардаи карами дерӣ фаро расидааст, инам бошад мо дар замини кушод вақте ки парвариш кардем, ҳамагӣ барои як гектар ба мо басанда аст, ки 300 грамм тухми карам истифода кунем ва аз ин вақте ки кӯчат тайёр шуд, нақшаи шинондани карами барвақтӣ ин 70 ба 30 сантиметр бошад, карами миёна 70 ба 40-45 сантиметр, вале карами дерӣ бошад 70 ба 60, ё ки ба як гектар ба мо ҳамагӣ 22-23 ҳазор бех парварда лозим аст. Барои кӯчати Карем барвақтӣ бошад агар 45-47 ҳазор бех. Бинед, ки ду баробар камтар. Ва вақте ки мо шинондем, вобаста ба хусусиятҳои хос, ҳосили кареми дерии мо дар аввали октябр, моҳи ноябр пухта мерасад ва мо метавонем дар ҷойҳое, ки гарм аст, ва худи дар замини кушод нигоҳ кунем. Агар минтақаҳои мо минтақаҳои хунуктар бошад, агар дар анборхонаҳое, ки мисол гармии дохилиш ҳамагӣ 3-4 дараҷа бошад ва намнокӣ 80-85 фоизи намнокии ҳаво бошад, агар дар он ҷо нигоҳ доштан мумкин. Аксаран хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродӣ дар кишти такрорӣ лӯбиёдонагиҳоро кишту парвариш мекунанд, ки албатта муҳлати пухтарасиашон кӯтоҳ аст ва метавон ҳосили хуб ба даст овард. Лӯбиёдонагиҳо дар баробари доштани микроэлементҳо инчунин заминро низ ҳосилхез мекунад, ки яке аз роҳҳои хуби кишткардан ба ҳисоб меравад. Бартарии кишти такрорӣ аз дигар киштҳое, ки масалан, кишти такрорӣ дар чи аст ва барои чӣ мо дар киштҳои такрорӣ бояд ки ба киштҳои такрорӣ диққати ҷиддӣ доданамон ҳатмӣ аст? Аввалин дараҷа, вақте ки ба парвариш ва кишти зироатҳои такрорӣ оғоз менамоем, ин аз як ҷониб, яъне ки ҳангоме ки кишти бахусус зироатҳои, истифодаи зироатҳои лӯбиёдонагӣ дар киштҳои такрорӣ, ин имконият медиҳад, ки ҳолати мелиоративии заминҳо хуб гашта, вобаста ба оне ки дар решаи зироатҳои лӯбиёдонагӣ бактерияҳои дар шакли азотҷамъкунанда пайдо мешаванд. Яъне ин чи аст? Аслан ҳангоме ки зироатҳои лӯбиёдонагиро мо парвариш ва кишт менамоем, дар натиҷа, яъне ки обҳои зеризаминӣ кам мегардад. Дуюм ин ки миқдори нитроген дар замин зиёд захира мегардад, ки ин ҳамчун пешинакишт барои дигар зироатҳо аз қабили зироатҳои бехмевагӣ ва лундамевагӣ, бахусус зироатҳои ғалладонагӣ, имконияти хуб медиҳад, фароҳам пайдо мешавад. Ҳами дигар, яъне ки ҳосилнокӣ баъди зироатҳои лӯбиёдонагӣ, ҳосилнокӣ нисбатан баланд мегардад. Бинобар ҳаминам ҳангоми парвариш кардан дар кишти зироатҳои такрорӣ бояд кишоварзон ҳамчун пешинакишт бештар диққат диҳанд ба кишт ва парвариши зироатҳои лӯбиёдонагӣ. Чунки аз ҷиҳати дигар агар гирем, ҳангоме ки мо дар киштҳои такрорӣ парвариши зироатҳоро ба роҳ мемонем, ин имконият медиҳад, ки мо гирифтани ду се ҳосилро аз замин зиёд намоем. Ва дар охир, агар дар маҷмӯъ гирем, кишти зироатҳои такрорӣ ин имконият фароҳам меорад, ки самаранокии иқтисодии ҳар як гектар замин, бахусус дар заминҳои обёришаванда, яъне ки баланд карда шавад, ки ин хоҳед нахоҳед ба ҳамон буҷаи оилавии ҳар як оила, яъне ки як маблағи барзиёдӣ дар ҳамон оила зам мегардад, ки ин боиси баландшавии иқтисодиёти ҳамон оила ба ҳисоб меравад. Дар кишти такрорӣ, ки мавсими гармои тобистон аст, бояд зироатҳо ҳамеша зери назорат бошанд, ки аз ҳашароту зараррасонҳо эмин бошанд. Бино ба тавсияи олимону мутахассисон, ба хотири пешгирии касалию ҳашарот аз зархимикатҳо истифода намуд. Ин раванд имкон фароҳам меорад, ки ҳосили фаровон ва маҳсулоти хушсифат рӯёнида шавад. Ма карами огирем, ҳаст гулкарам, ҳаст калакарами сафед, калакарами сурх ҳаст, карами савоӣ ҳасту карами пекинӣ ҳаст. Вақте ки мо парварда кӯчатша шинонем, дар навбати аввал пайдо мешавад ширинча, баъд мумкин кирми тирамоӣ пайдо шавад ё ки симкирмак пайдо мешавад. Барои бар зидди инҳо албатта номгӯи зиёди зархимикатҳо монанди Децис, Карате, Би 58-и нав ва дигарҳо, ки мо агар коркард кунем, албатта нобуд мекунем ҳам ширинча, ҳам симкирмак, ҳам кирми тирамоӣ, ки дар таги хок аст. Баъдан бар зидди кирми тирамоӣ ва симкирмак аз истифода бурдан мумкин, ба русӣ мегӯянд отравленная приманка ё ки заҳро, моддаи заҳролуд карда шуда кунҷора, дар таркибаш равған аст. Вақте ки мо бо арсенит натрий ё калий коркард мекунем ё ки ҷав, ҷава андаки равған қити якҷоя кунем, агар часпак мешавад, ҳамин препарат ё ки доруе, ки мо истифода мекунем, мечаспад ва ҳам симкирмак, ҳам кирми тирамоӣ шабона буромад ва бӯй дорад, ҳамина истеъмол карда нобуд мешавад. Агар мо масалан ҳамин зироатро парвариш мекунем ҳамасола, агар бинед, касалию ҳашаротҳои нав пайдо шуда истодааст. Ҳамин касалие, ки дар зироат пайдо мешаванд, вақте ки мо ҳамон намуди зархимикат ё масалан гербицид ё пестициде ки мезанем, соли оянда растанӣ мутобиқ мешавад. Хоҷагидорон ҳамон истифода мебаранд, таъсираш камтар мешавад, чунки растанӣ мутобиқ мешавад ба ҳамон намуди ҳамон зархимикатҳо. Барои ҳамин ҳангоме ки бо олимон сару кор мекунанд, масалан ҳамсӯҳбат мешаванд, дар тамос мешаванд, инҷа метавонанд ки тавассути WhatsApp ё ки тавассути телефон бо олимон, чунки ин хел масалан байни олимон бо деҳқонон ҳаст, байни дар Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур бевосита ҳамин хел нуқтае ки гузошта умуман кушода шудааст, ки бевосита метавонанд кишоварзон дар ҳамон ҷо аз олимон яке маълумот гирифта бошанд, дар тамос шаванд тариқи телефон ва аз ҳамон ҷо яке маълумот гиранд, ки ҳамин нисбати масалан касалиҳо, ҳашаротҳои зараррасон чӣ хел яъне ки чораандешӣ намоянд. Тоҷикистон барои кишти зироатҳои сабзавотӣ иқлим ва релефи гуногун дорад. Барои ҳамин хоҷагидорону кишоварзонро зарур аст, ки ба тавсияи олимону мутахассисон таваҷҷӯҳи бештар намуда, дар интихоби навъу намунаҳои зироатҳо вобаста ба минтақаҳо аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. Интихоби нав ва минтақа дар самти кишту парвариши зироат нақши муҳим дорад. Дар кишти такрорӣ метавонанд кишоварзон на ин ки зироатҳои лӯбидонагӣ, балки зироати шолӣ дар заминҳои назди соҳилӣ, ҳамин дигар дар кишти зироатҳои ҷувори мака, ҷуворӣ, яъне ки зироатҳои, агар гирем дар байни зироатҳо масалан чормағзи заминӣ дар бисёри минтақаҳо ҳосили хуб метиҳад чормағзи заминӣ ҳам дар киштҳои асосӣ, ҳам дар киштҳои такрорӣ. Барои ҳамин вобаста ба гармшавии иқлим бояд ҳамин зироатҳо нави тавре интихоб карда шаванд, ки вобаста ба шароити иқлимии ҳамон минтақа хос ҳосил тиҳад. Мо масалан зироатҳои анъанавӣ доимӣ кишт мекунем, лекин аз ҳамин доираи чорчӯба баромадан лозим. Чӣ ки ҳамон пешвои муаззами миллат доимо таъкид ба таъкид мегӯянд, бояд вобаста ба минтақа навъу намуди зироатҳоеро парвариш кунем, ки аллакай вобаста ба гармшавию тағйирёбии иқлим онҳо мутобиқ шуда ҳосили дилхоҳ тиҳанд ва навъу намудҳои нави зироат бояд дар истеҳсолот ҷорӣ карда шавад. Яке аз муҳимияти кишти такрорӣ дар он аст, ки вобаста ба манотиқи мамлакат рӯзҳои офтобӣ барои пухта расидани зироатҳои сабзавотӣ ва лӯбиёдонагиҳо мусоид мебошад. Барои ҳамин хоҷагидорону кишоварзонро зарур аст, ки барои анҷом додани кишти такрорӣ ва ба ин васила рӯёндани чанд ҳосил аз як замин вақт ва рӯзҳои офтобиро ғанимат шуморанд. Хоҷагидоронро зарур аст, ки дар самти анамин парвариш, кишти зироатҳо ва интихоби навъу намуди зироат бояд ки аллакай нисбати солҳои қаблӣ бояд ки як диди нав дошта бошанд. Чунки хоҳед нахоҳед вобаста ба таҳаввулотҳо, тағйиротҳои иқлимӣ, шароитҳои иқлимӣ, навъу намудҳои зироатҳо аллакай тағйирот ба вуҷуд омадагӣ ҳастанд ва ин чиз хоҳед нахоҳед агар мо назар кунем нисбат ба солҳое ки мо масалан дар солҳои қаблӣ медонистем, як 10 соларо агар дар назар гирем, ҳозир агар бинед чӣ қадар касалиҳо дар ҳашаротҳои зараррасон, касалиҳо дар зироатҳо зиёд шудааст, ин аз он гувоҳӣ медиҳад, ки аллакай бояд кишоварзон як омӯзиши хуб дошта бошанд, яъне ки бо олимон ҳамкории наздик дошта бошанд, ки аллакай бархурдор бошанд, ки кадом намуду нави зироат метавонад дар иқлими ҳамоно хос, новобаста он ки намуди зироат аст, растанӣ аст ё дарахти ҳосил мевадиҳанда бошад, бояд ки онҳо бояд бархурдор бошанд ва донанд, ки дар ҳамин минтақа ҳамин намуди зироат ҳосили хуб медиҳад. Куркурона мо наметавонем ягон намуди зироат ё ҳосили дилхоҳ аз як замин гирем, бахусус ҳангоме ки мо яъне ки вай мекунем, ки масалан аз худи як самарнок истифода бурдани заминҳои кишоварзӣ, бахусус дар заминҳои обёришаванда гирифтани 2-3 ҳосил то 4 ҳосил аз як замин ҳангоме масалан муҳайё мегардад, ки мо ҳамон заминро самарнок истифода барем. Инчунин набояд фаромӯш кард, ки киштгардон низ яке аз роҳҳои баланд гардидани ҳосилнокӣ маҳсуб мешавад. Бинобар ин бояд дар як замин набояд пайи ҳам як зироатро кишту парвариш кард, чунки такрори кишти як зироат боиси зиёд шудани алафҳои бегона, касалиҳо ва ҳашарот мешавад ва инчунин аз нуқтаи назари иқтисодӣ ва хоҷагӣ зарари моддӣ хоҳад овард. Ҳангоми парвариш кардани кишти зироатҳои такрорӣ, бахусус дар зироатҳои лӯбиёдонагӣ, ҳатман бояд деҳқонон бояд диққат доданашон дар кор, ки пешина кишти зироатҳои лӯбиёдонагӣ бояд ки кишти зироатҳои яъне ки ғалладонагӣ бошад. Чунки зироатҳое ки лӯбиёдонагӣ ҳастанд, бояд ки пешина кишти онҳо зироатҳои лӯбиёдонагӣ набошад. Чунки ҳангоме ки як зироатро мо паси ҳам дар як замин 2-3 сол паси ҳам кишт менамоем, ё ки дар як сол 2 маротиба дар як замин зироатҳои аз як оила мансуб бударо кишт мекунем, дар натиҷа ин боиси ба миқдори зиёд паҳншавии алафҳои бегона, касалиҳои бахусус касалиҳои занбуруғӣ, ҳамзамон ҳашаротҳои зараррасон боис мегардад ва дар натиҷа мо ҳосили дилхоҳе ки мехоҳем ки онро ба даст орем гирифта наметавонем. Бинобар ҳаминам ҳангоми парвариш кардан бояд нав ва намуди зироате интихоб карда шавад, ки он тавонад вобаста ба шароити иқлимӣ ба ҳамон минтақа хос ҳосили дилхоҳ дода тавонад. Ҳамзамон он навъҳое бояд интихоб карда шавад, ки давомоти давраи нашунамои нисбатан кӯтоҳ доранд. Агар дар байни зироатҳои лӯбиёдонагӣ гирем, Зироати лӯбиёи муқаррарӣ мо сафедак дор, сурхак, ки нисбатан намудҳои маҳаллии тоҷикӣ, яъне ки кишт ва парвариш карда мешаванд. Ҳамзамон зироати мош, яъне ки тоҷикӣ 1 ва тоҷикӣ 2 ҳаст, навъҳое ки дар Тоҷикистон парвариш карда мешавад аз ҷониби олимони тоҷик, яъне ки бароварда шудагӣ аст. Бартарии зироати мо, парвариш ва кишти зироати мош аз кишти зироати лӯбиёи муқаррарӣ дар он аст, ки зироати мош нисбат ба, яъне ки камбудии об, норасоии об нисбатан устувор аст ва бинобар ҳамин ҳам мо метавонем, ки зироати мошро бештар парвариш кунем. Кишти такрорӣ, ки ба фасли гармои тобистон рост меояд, бояд хоҷагидорону кишоварзон низ навъу намунаи лӯбиёдонагиҳоро интихоб намоянд, ки ба об талаботи камтар дошта бошад. Инчунин ба агротехникаи дурусти парвариш бояд диққати ҷиддӣ дод, зеро гирифтани ҳосили фаровон аз агротехникаи дурусти парвариш вобастагии зиёд дорад. Ҳозир дар Тоҷикистон аз ҷониби олимон навъҳое ки истеҳсол мешаванд, на дар ҳамаи, масалан, минтақаҳо ҳосили хуб медиҳанд, ё ин ки он навъу намудҳои зироатҳое ки аз дигар ҷо дар мо ворид мешаванд, масалан, аз дигар давлатҳои хориҷа ворид мешаванд, агар диққат диҳед, кишоварзон мераванд, харидорӣ мекунанд, лекин ҳатман бояд ба кишоварз бояд олимон қатъи ҳамкорӣ кунанд, ки ҳаст навъу намуди зироате ки онҳо харидорӣ мекунанд, дар минтақа ҳосили хуб намедиҳад. Сабаб дар чӣ? Яъне ки аслан ҳамон минтақа ба хос нест ҳамин зироат. Бинобар ҳаминам ҳангоме ки деҳқон интихоби зироата мекунад, бояд донад, ки аз ҷиҳати тавсиф, вобаста ба тавсифи зироат ба ҳамон минтақа мутобиқ бошад ва ҳосили дилхоҳ диҳад. Барои ҳамин аз ҷониби олимон он навъҳое ки бароварда шудагӣ ҳастанд ва аз ҷониби на ин ки олимони Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур, Академияи илмҳои кишоварзӣ, ҳамзамон аз ҷониби, яъне ки Институти зироаткорӣ ва умуман олимоне ки дар соҳаи кишоварзӣ кор мекунанд, навъу намудҳои зиёди зироатҳо, масалан, аз ҷониби Институти биотехнологияи назди Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон навъҳои зиёди картошкаҳо, навъҳои нави зироатҳои картошка аллакай баром монда шудааст. Дар бисёри минтақаҳои наздикҳои аллакай таҷрибаи онҳо баром монда шудагиаст, дар истеҳсол низ бароварда шудагиаст. Яъне ки ин аз он шаҳодат медиҳад, ки олимон дар ҳамин соҳа кору фаъолият карда истоданд ва бояд ки ҳамин кишоварзон бевосита бо олимон бояд ҳамкорӣ зич дошта бошанд, ки масалан дар бораи бемориҳо, касалиҳо, масалан ҳамон ҳашаротҳои зараррасон бояд ки онҳо низ бархурдор бошанд. Бино ба андешаи олимону мутахассисони соҳа, барои гирифтани ҳосили фаровон хок нақши калидӣ мебозад. Бино ба маълумоти оморӣ, гумуснокии хоки мамлакат боис мегардад, ки ҳосили камтар ба даст овар. Барои ҳамин истифодаи нуриҳои минералӣ ва органикӣ дар кишту парвариши зироатҳо нақши муҳим дорад. Таъмин кардани зичии мӯътадили растанӣ ё ки майсазании тухмӣ, мо вақте ки кишт кардем, замин хок аст, мо бояд ҳатман камаш 2 баробар, 2 маротиба набошад, 3 маротиба обёрӣ карданмо лозим, ки то ки намӣ доимӣ дар болои пушта бошад. Чунки зироатҳое ки мо кишт мекунем, ба чуқурии 1,5-2 сантиметр тухмӣ ҷойгир мешавад. Агар андаке мо дер куниму замин хок шуд ва тухми мо дар ғафси хоки ҷои намнокиш норасо ҷойгир мешавад ва агар майса занидам, бо сабаби норасоии намӣ ва нобуд шуданаш мумкин. Барои ҳаминам намии хока мо бояд мӯътадил нигоҳ дорем. Ҳангоми парвариш кардани зироатҳои лӯбиёдонагӣ ҳатман бояд ки нуриҳои нитрогенӣ, нуриҳои органикӣ аз қабили пору бояд дар замин пошида шавад ва ҳангоме ки мо кишти заминҳоро, яъне ки баъди такрорӣ кишт мекунем, бояд заминҳо як маротиба нарм карда шавад, дар чуқурии то 15-20 сантиметр, яъне ки сехмолаи рӯя гузаронда шавад, ё ин ки заминҳо ҳам агар ҳамвор набошад, бояд ҳамвор карда шаванд. Баъдтар дар ҷӯякҳо бояд ҳатман, яъне ки агар ки мо нақша гирифта бошем, ки дар ҳамон замин 2-3 маротиба, яъне ки кишт мекунем дар замин, бояд ҳатман дар кишти тирамоҳии асосӣ, дар шудгори асосии тирамоҳӣ онҳо бояд ки ба инобат гиранд, ки ҳамин нуриҳои фосфорӣ ва калгиро ҳатман ба замин пошиданашон лозим. Аммо ҳангоме ки мо зироатҳои лӯбиёдонагӣ кишт мекунем, дар давраи аввали нашунамо то давраи панҷаронӣ мо ба зироатҳои лӯбиёдонагӣ миқдори муайяни, яъне ки нуриҳои нитрогенӣ бояд истифода барем. Лекин баъдтар ҳангоме ки дар растанӣ, дар решаи растанӣ миқдори нитроген, яъне ки бактерияи лундашакли азотҷамъкунанда ки ҳосил мешавад, дигар лозим нест дар киштзор истифода бурдани нуриҳои нитрогенӣ. Дар баробари истифодаи самараноки нуриҳои минералӣ ва органикӣ барои кишту парвариши зироатҳо, инчунин бояд аз микроэлементҳо низ истифода бурд, чунки ҳарорати баланди ҳаво ба рушди зироатҳо таъсири манфӣ хоҳад расонид. Барои ҳамин кишоварзону хоҷагидоронро зарур аст, ки барои гирифтани ҳосили фаровон аз тавсияҳои олимону мутахассисон самаранок истифода намоянд. Вобаста ба гармшавии ҳарорати иқлим бояд ки дар киштзорҳо ба ғайр аз он нуриҳои анъанавии нитрогенӣ, фосфорӣ ва калигӣ, ки мо мепошем, ҳатман бояд ки мо нуриҳои цинк, бор, молибден, яъне ки микронуриҳо бояд истифода барем, ки ҳангоме ки ҳарорат якбора баландравии ҳарорат ё якбора ба пастшавии ҳарорат, яъне ки ҳамун растанӣ як ҳолати, агар ба забони русӣ гӯем, стресс мешавад дар растаниҳо, ҳаминро растанӣ метавонад ба хубӣ аз сар гузаронад. Ё ин ки таи солҳои охир он моддаҳои фаъоли рушдро дар киштзор бисёртар истифода мебаранд. Агар дар давлатҳои тараққикарда гирем, ё ки аз рӯи таҷрибаҳое ки олимон мегузаронанд, ҳангоме ки ана ҳамин восита ба гармшавии ҳарорат бояд ки моддаҳои фаъоли биологӣ, яъне ки моддаҳои фаъоли рушдкунанда дар киштзорҳо дар давраи нашъунамо 2-3 маротиба бояд пошида шавад, ки растаниҳо тавассути баргу поёнро аз худ мекунанд ва дар натиҷа ҳолати ҳосилхезии растаниҳо ҳамзамон бештар таъсир мерасонад ҳангоме ки ҳарорат аз меъёр зиёд баланд мешавад, ё ин ки ба касалӣ ва ҳашаротҳо гирифторшавии растаниҳо камтар мегардад. Бинобар ҳаминам ки кишоварзонро лозим аст, ки ба ҳамон моддаҳои фаъоли биологӣ аз қабили гиберлин, яъне ки онҳо метавонанд истифода баранд. Яке аз моддаҳое ки нисбатан агар дар тамоми ҳамин мағозаҳои тухмфурӯшӣ равем, агар гиберлин ҳаст, ин моддаҳои фаъоли рушд аст, ки дар киштзоршон, дар заминҳо, яъне ки дар ҳамон зироатҳо мепошед дар шакли моеъ, растанӣ тавассути баргу поя аз худ мекунад. Ин на танҳо ба ҳамон ҳосилнокии зироатҳо таъсир мерасонад, ҳамзамон ба ҳамон ҳолати худи растаниро хуб мегардонад ва ба касалию ҳашаротҳо гирифторшавии растаниҳо низ устувор, растанӣ ба ҳамин гирифторшавӣ ба касалӣ ҳашаротҳои зараррасон устувор мегардад. Ва бинобар ҳаминам кишти такрорӣ дар умуман байни дигар зироатҳо ин имконият фароҳам меорад, ки яъне ки буҷаи оилавӣ ҳар як хонавода дар охир агар гирем, дар маҷмӯъ агар гирем, нисбатан баланд мегардад. Бино ба тавсияи олимону мутахассисони соҳаи сабзавотпарварии мамлакат, бояд дар кишти такрории зироатҳои кишту парвариш карда шаванд, ки муҳлати пухтарасиашон кӯтоҳ бошад ва то фаро расидани сардиҳо ва боришоти фасли тирамоҳ ҳосил ҷамъоварӣ карда шавад. Агар ҳамин равандро ба инобат нагиранд, хоҷагидорону кишоварзон наметавонанд ҳосилро беталаф ҷамъоварӣ кунанд. Аслан кишт ва парвариши зироатҳои кишти такрорӣ вобаста ба ҳар як минтақаи Тоҷикистон фарқкунанда мебошад ва дар Тоҷикистон бояд кишти зироатҳо, бахусус дар киштҳои такрорӣ, деҳқон бояд кӯшиш ба харҷ диҳанд, ки то 20 моҳи июн аллакай кишти зироатҳои ғалладонагӣ кишт карда шавад, чунки дар ин давра то ҳамин давра аллакай як давраи муҳиме мебошад, ки аллакай вақте ки зироатҳои кишт мекунанд, ин давра барои чӣ мо мегӯем, ки ҳамин давра хуб аст то ҳамин давра? Чунки ҳангоме ки мо парвариши зироатҳоро ба роҳ мемонем, баъдан аллакай то давраи пухтарасӣ, давраи тирамоҳ, як хусусияти хоси зироатҳо ҳамин аст, ки ҳангоме ки ҳарорат баланд мешавад, давомоти даври нашъунамо кӯтоҳ мешавад. Агар дар ҳамин ҳолат мо растаниҳои даври нашъунамошон кӯтоҳ интихоб кунем, мо метавонем ки, яъне ки он растаниҳоеро парвариш кунем, ки ҳангоме ки даври нашъунамо кӯтоҳ бошад, мо аз як замин гирифтани на ду, балки 3-4 ҳосил имконият фароҳам меояд ва дар натиҷа ҳосилнокӣ аз як замин, самаранокии иқтисодии ҳар як гектар замин меафзояд. Дигар тарафи масъала дар он аст, ки ҳангоме ки мо парвариши зироатҳоро дар киштҳои такрорӣ ба роҳ мемонем, мо бояд тавре интихоб кунем, ки то давраи охири моҳи сентябр, аввали моҳи октябр, то оғози сардиҳои тирамоҳ бояд ҳосили мо ҷамъоварӣ карда шавад. Ҳангоме агар ҳамин мо муҳлата дер кардем, ина хоҳед нахоҳед мо ҳосили пурра ба даст гирифта наметавонем. Барои ҳамин вобаста ба минтақа деҳқонон бояд интихоб намоянд, ки ҳар чӣ барвақттар ҳосили кишти тирамоҳӣ ҷамъоварӣ карда шавад ва дарҳол баъди кишти тирамоҳӣ кишти такрории зироатҳо бояд ки ба роҳ монда шавад. Яке аз роҳҳои ба даст овардани ҳосили фаровон ин интихоби зироат вобаста ба минтақа ва ҳамзамон ҳамкории зичи кишоварзон бо олимон арзёбӣ мешавад. Агар ҳамин раванд дуруст ба роҳ монда шавад, пайвастагии илм ба истеҳсолот низ дар амал татбиқ гардида, ҳосилнокии зироатҳо низ вобаста ба тавсияи олимон афзоиш хоҳад ёфт. Аслан вақте ки мо илм бо истеҳсолот агар пайваст шавад, ин натиҷаи хуб ба бор меорад. Гирифтани 3-4 ҳосил низ ҳамин аз ҷониби олимон пешниҳод шуда буд. Аввалин маротиба масалан аз ҷониби олими донишгоҳи аграрӣ, ки ҳамин Ҷамол Қосимов пешниҳод карда буданд, масалан кишт карда буданд, таҷриба карда буданд, ки гирифтани 2-3 ҳосил дар заминҳои минтақаи ҷанубӣ, бахусус аввалан дар ҷануби Тоҷикистон, минтақаи водии Ҳисор, минтақаи шимоли Тоҷикистон, баъдтар ҳамин аллакай вобаста ба гармшавии ҳарорат ва пешниҳодҳои пешвои муаззами миллат аллакай гирифтани 3-4 ҳосил дар минтақаҳо вай аст, хос аллакай ҷорӣ шудааст ва бахусус дар минтақаи ҷануби Тоҷикистон Тоҷикистон гирифтани 3-4 ҳосил аз як замин дар заминҳои обёришаванда ҳатман дар минтақаи ҷануб ва минтақаи водии Ҳисор бе ягон мамоният мо метавонем ба даст биёрем. Ҳамзамон самаранокии иқтисодии заминҳоро аз ҳамин ҳисоб баланд бардорем ва ҳосилхезии хок низ метавонад баланд шавад. Кишти такрории зироатҳо низ имкон фароҳам меорад, то дар бозори истеъмолӣ талаботи мардум ҳамеша қонеъ карда шавад. Бо ин роҳ ҳар як ваҷаб замини обӣ самаранок истифода бурда мешавад. Ҳамзамон бояд хоҷагидорону кишовардон рӯзҳои офтобии мамлакатро самаранок истифода намоянд ва даромади софи иқтисодӣ ба даст биёранд.